салом дӯстон, Челси нав ба Лигаи Аврупо роҳ ёфта ягон бозӣ анҷом надод ва аз мусобиқа берун баромад. Хавиро ҳам нав аз кор ронда буданд ки ӯ аллакай метавонад соҳиби ҷойи кори нав шавад. Ин маврид Челси ки бесармураббӣ аст, худро чақон нишон дода нест. Ба як гуфта яке аз моликони Челси Тод Боули мехоҳад шахсан бо Хави вохӯрӣ доир кунад ва атрофи омаданаш ба Челси баъси мураббӣ гуфтугӯ намояд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои охирини футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Обуначони азиз, ман тӯли чанд сол боз ба шумо дар бораи футбол бо забони тоҷикӣ нақл мекунам ва медонам ки бисёре аз тоҷикон маро аз Русия тамошо мекунанд, зеро дар он ҷо кор мекунанд. Раҳмат барои дастгирии канал. Ман ҳам шуморо дастгирӣ кардан мехоҳам, зеро ки зиндагӣ дар давлати дигар осон нест ва барои ҳамин ман ба шумо маслиҳати муфид медиҳам. Агар ба Тоҷикистон пул гузарондан лозим бошад ва онро зуд ва бе комиссия анҷом додан хоҳед, пас ман маслиҳат медиҳам ки шумо корти дебитии Тинкофф Блекро гиред. Он имкон медиҳад ки дар як моҳ то 100 000 рубл ба Тоҷикистон, Узбекистон ва дигар кишварҳо маблағ интиқол диҳед. Пулро тавассути рақами телефон дар барномаи бонк интиқол додан мумкин аст. Дар барнома шумо фавран хоҳед дид ки гиранда чӣ қадар маблағро бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ мегирад. Гиранда метавонад фавран пулро истифода барад. Ба ӯ лозим нест ки ба бонк равад ва дар навбат истад. Барои ин ба шумо лозим нест ки шаҳрвандии Русия ё сабти ном дошта бошед. Танҳо дархост гузоред ва корт ба шумо ба ҳар ҷое дар Русия мувофиқ ройгон расонида мешавад. Илова бар ин, шумо метавонед аз бонк бо забони дилхоҳатон истифода баред. Барномаи бонк, банкоматҳо ва хадамоти пуштибонии Тинкофф бо забонҳои тоҷикӣ ва узбекӣ кор мекунанд. Ин барнома инчунин хидмати кӯмакро барои хориҷиён пешниҳод мекунад. Шумо метавонед тавассути чат доир ба ҷустуҷӯи кор ва ҳуҷҷатгузорӣ машварат гиред. Ба ссилкаи дар комментария буда гузаред, корти дебитии Тинкофф Блекро дархост кунед ва аз тамоми бартариҳои он истифода баред. Интиқоли ройгон аз Россия бо Тинкофф Блек. Расонаҳои маъруфи варзишӣ дар мавриди ба Челси мураббӣ таъин шудани Хави зиёд менависанд. Чӣ тавре мегӯянд, дуд беоташ намешавад ва овозаву дароза ки зиёд шуд, аниқ ягон гап мешавад. Мо худ медонем ки Хавиро барои ҳақиқатгӯиаш аз вазифа ронданд. Агар не, то он суханаш атрофи камбудии пулии Барса, Хави ва президенти Каталониё дӯстони қиёматӣ буданд. Акнун Лапорта ки саросимавор ва бо як асабоният аз Хави халос шуд, пас Челси аз ин фурсати муносиб хуб истифода бурда метавонад. Зеро аз ин дастаам мураббӣ баъди анҷоми мавсим канор рафт. Агар Хави ба Лондон биёяд, аз ҳисоби бозингарон ва бепулӣ азоб нахоҳад кашид, зеро дар Челси ба дараҷаи бозингарон зиёданд ки баҳри ҳар мавқеъ ҳатто сенафарӣ довталаб аст. Вале Хави албатта ки метавонад аз ин бозингарон беҳтаринҳоро сарҷамъ кунаду боз метавонад ягон нафари таби дилашро ҳам бо худ барад. Дар Барса бошад, ин мураббии испанӣ қаҳрамони Испания шуд ва суперҷоми Испанияро ҳам ба ҳайси мураббӣ тори сар бардошт. Вале бо рафтанаш ба Челси дар топ 5 чемпионатҳои Аврупои бори нахуст берун аз Испания ба кор меравад. Ҳарчанд гапу хабарҳо оиди ба Челси рафтанаш зиёданд, вале хабаркаши асосии трансферӣ дар ин маврид умуман гап ҳам намезанад. Фабрицио Романо танҳо ҳаминро гуфтааст ки миёни Челси ва Хави ҳеҷ муносибате вуҷуд надорад. Пас бо эътимодтарин журналисти агар чунин гӯяд, мумкин кулли ин танҳо овозаи бардурӯғ бошад. Аз ҷониби дигар вақт маълум мекунад ки тобистон Хави куҷо меравад. Хави агар аз Барселона расман бо пушаймонӣ ва ғамгиниҳои зиёд канор рафт, собиқ дастпарвари дигари ин тим метавонад ба Барса чун мураббӣ бозгашт намояд. Ин ҷо гап сари Тиаго Алкантараи испанӣ меравад ки аллакай бо Ливерпул хайру хуш карда буд. Гуфта мешавад ки Тиагоро ба Барса чуни ёрдамчии Ханси Флик меёранд. Аслан Тиаго вақти баромад дар сафи Бавария таҳти мураббигии Ханси Флик баромад мекард ва натиҷаҳои чашмраси ҳам дошта буд. Муносибати хуб миёни ин бозингари испанӣ ва мураббии олмонӣ албатта дар кори якҷоя минбаъдаашон ҳам метавонад фоидаи калон биёрад. 7 соли баромади Тиаго дар Бавария бо вуҷуди омӯрҳои рангинаш кулли мураббиёни ин тимро розӣ карда буд ва яке аз мураббиёни он замон Ханси Флик буд.
флики 59 сола дар масири 3 соли мураббигиаш дар Бавария кулли ҷоизаҳои будагиро ба даст овард ва хизматҳои Тайёр ҳам масалан замони пирӯзӣ дар Лигаи Чемпионҳо онҷо кам набуданд. Дар сафи Ливерпул низ Тайёр оғози хуб дошт, вале солҳои ахир ҷароҳатҳои пайваста ин бозингари 31 соларо зиёд ғам медоданд. Ин буд ки мавсими аллакай гузашта Тайёр танҳо як маротиба ба майдон омаду халос. Дар Барса бошад мегӯянд ки Тайёр метавонад таҳти роҳбарии флик ҳам ёрдамчии мураббӣ ва ҳам бозингар бошад. Аз замони футболбозии Гигс мо мураббии бозингарро дида будем, вале ёрдамчии мураббии бозингарро хеле зиёд боз надида будем. Дар Италия бошад Наполи баъди оне ки мавсими ҷорӣ на фақат қаҳрамониро дифоъ карда натавонист, балки боз мавсимро ҷазир кард. Номи мураббии навро эълон мекунад. Неаполитанҳо ин навбат Антонио Контеро мураббӣ таъин мекунанд ва аллакай маоши гаронро ҳам барояш ваъда кардаанд. Мураббии дуюм қаҳрамон дар Италия тибқи хабарҳо 9 миллион евро солона маош гирифта, агар дастаро ба скудетои навбатӣ расонад, боз 1 миллиони дигар чун ҷубронпулӣ мегирад. ин мураббӣ ки дар чемпионшавӣ ва рекордзаниҳо таҷрибаи зиёд дорад, барои давои маризиҳои дастаи Неапл метавонад малҳам шавад. Ин мавсим Наполи 3 мураббӣ иваз карду ҳеҷ натавонист натиҷаҳоро дуруст кунад. Дастаи қаҳрамон мавсимро бо ишғоли зинаи даҳум ҷамъбаст карду ҳатто аз имконияти баромад дар Лигаи конференсияҳо ҳам маҳрум гардид. маҳз барои рафъи чунин натиҷаҳои шармандавор маҷбур Контеро бо иштиҳои баланди пулияш ба мулки камбағалон меоранд. Як хабари дигари тоб аз олами трансферӣ атрофи ояндаи Мбаппе мечархад. Ин навбат Килиан Мбаппе эълон кардааст ки баъди чанд ҳафта номи дастаи навашро ба ҳамагон мегӯяд. Номи дастаи нави Мбапперо ҳам ба хаёлам кам нафарон намедонанд. Бисёриҳо баронанд ки баъди гузариш ба Реал Мбаппе аз пулҳои зиёди парижиёнам даст кашидаву роҳ ҷониби шароитҳои камтари мадридиён мешитобад. Агар пештар шартномаи Мбаппе бо ПСЖ монеи рафтанаш ба Мадрид шуда буд, ин маврид тақдири рафтан ё нарафтанаш ба бозиҳои олимпӣ метавонад барояш дардисар шавад. Чӣ тавре медонем, барои рафтанаш ба бозиҳои Париж 2024 ҳатто президенти Фаронса Макрон ҳам даводав дорад. маҳз ҳамин тақвими зичи бозиҳо метавонад ба Фло Перес писанд наояд. Хулос ки номи дастаи ояндаи Мбаппе агар бо боварии 99% Реал Мадрид бошад, мумкин мо шоҳиди сюрпризи бузурге дар тобистон шавем. маънии гап ин ки мумкин дастаи Мбаппе Реал Неу боз ягон дастаи тамоман дигар бошад, вале дақиқ он аст ки Мбаппе аниқ дигар дар Париж намемонад ва дар ин бора аллакай ӯ бо сари баланд ва нидои бузург чанд ҳафта пеш худ эълон карда буд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.